мавсими гузашта дар бозӣ бо Реал Мадрид Барселона бо нишони Дрейк майдондорӣ кард. Дар ёд доред? дар бозии дигари Эл Классико бошад, онҳо нишони логои албоми нави сароянда Росалиоро гузоштанд. Даста ин корро барои ҷашнгирӣ аз 50 миллион обуначии Дрейк дар Spotify кард. Ана Росалиоро бошад ба хотири машҳуртарин сарояндаи испанӣ буданаш. Хулоса Барселона имсол ҳам ин анъанаро идома медиҳад. Бозии нахусти Эл Классико дар мавсими ҷори моҳи октябр баргузор мешавад ва маълум шуд ки кадом лого боз дар пироҳанҳои Барса ҷой дода мешавад. нишони Rolling Stones. Савол пайдо мешавад ки барои чӣ Барса ин либосҳоро мепӯшад? Ҷавоб бошад фаҳмо аст. Ин ҳама дар шартномаи Барселона бо Spotify, платформаи бузурги мусиқавӣ дар ҷаҳон дард шудааст. Spotify шарикии оддӣ бо Барселона надорад. Тибқи шартномаи 15 марти соли 2022 имзо шуда, Spotify ҳамчун спонсори асосии Барселона шинохта мешавад ва беҳуда нест ки логои ин ширкат дар пеши пироҳанҳои каталониҳо нақш ёфтааст. ба ҷуз ин варзишгоҳи даста ки дар тамрин қарор дорад, ба Spotify Camp Nou иваз карда мешавад. маълум аст ки даста аз ин ҳамкориҳо пулҳои калон ба даст меорад. тибқи иттилоъҳо, ин ҳамкорӣ 400 миллион евро фоида ба Барселона меовардааст. рақамҳое ки ба даҳон гуфтанаш осон аст. мавсими нави Лигаи Чемпионҳо оғоз мешавад. рӯзи 19 сентябр душанбе мизбони бозии аввали даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё байни дастаҳои Истиқлол ва Алдуҳайл мегардад. дар Аврупо бошад, Милан дар хонаи худ бо Ньюкасле ки бори нахуст дар чунин мусобиқаҳои бонуфуз иштирок мекунад, бозӣ анҷом медиҳад. шумо метавонед бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҳам бозиҳоро тамошо кунед ва ҳам аз коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Spotify баробари шарики асосии Барса буданаш дар ҳама пироҳанҳои даста ҳаққи ҷой додани логои мехостаашро дорад. ин ба ширкати Spotify ҳам фоидаи калон дорад, чунки шумораи зиёди мухлисон ҳар бозӣ пайгири Барселона мешаванд. дар рақобати асосии ҳар мавсим, яъне Эл Классико бошад, Spotify тағйирот дар пироҳанҳои Барса мегузаронад. ин фурсати хуб барои онҳо ҷиҳати нишон додани проектҳои нави худ мебошад. мисле ки қаблан қайд кардем, логои Дрейк ва Росалиоро мавсими пешин гузоштаанду имсол бошанд аз Rolling Stones гузошта мешавад. ин гурӯҳ албоми нави худро бо номи Hackney Diamonds баровардааст ки рӯзи 20 октябр манзури мухлисон мешавад, яъне ки як ҳафта пеш аз бозии Эл Классико. аслан ин гурӯҳи мусиқавиро аксарияти ҷаҳон мешиносад, вале аз шарикӣ бо Барса истифода бурда логои худро гузоштану ба шумораи зиёди мухлисон намоиш додан ҷаҳиши калоне дар оммавӣ гаштани Rolling Stones мегардад. гурӯҳи собиқадорон бо ин роҳ ба ҷавонон ҳам писанд хоҳанд шуд. Барселона мавқеи хуб ба Spotify медиҳад. Эл Классико дуюмин сермухлистарин бозии даставӣ баъди финали Лигаи Чемпионҳо дониста мешавад. бо ҳазорҳо ва миллионҳо тамошобинаш Эл Классико рекордҳои NBA ва дигар маросимҳоро шикастааст. бо ҷой додани логои худ ва ба чашми мардум нишон додан ҳайратовар нест ки даромадҳои кайҳонӣ ҳам ба фоидаи ширкатҳо рафта истодааст. чаро ва барои чӣ? Барселона дар навбати худ барои пул ин корро мекунад, чунки ҳолати финансии даста бад аст. ҳамкорӣ бо ширкати ҷадид, ивази номи варзишгоҳ, ҷой додани логои сарояндагон ҳама барои ба даст овардани пул аст. ин дар таърих бори аввал рух надодааст, чунки солҳои 2003-2004 Атлетико Мадрид ҳам шарикӣ бо Columbia Pictures дошт. даста дар як мавсим 16 маротиба логоҳои пеши пироҳанашро иваз намуда буд. бале, бовар мекунед, 16 маротиба дар як мавсим. он вақт ин ширкат дилхо филме ки ба намоиш мебаромад, дар либосҳои Атлетико рекламаашро мегузоштанд. мисли Барселона дар як бозии муҳим не, балки дар дилхо вақту замон ивази лого мекарданд. фикр накунед ки Левандовскию, Педриву, Гавиро бо логоҳои пироҳанҳо масхара мекунанд, чунки масхараро аллакай бо дигар нафарон карданд. оё ягоне аз сарояндагоне ки логои онҳо дар пироҳанҳои Барселона буд, шумо гӯш мекунед? ҳатман дар комментария посух диҳед ва навори навбатиро мунтазир бошед.